ҳаматон мерасонам бародарои азиз. бо казан теже боша бародарои азиз, имрӯз мо тасмим гирифтем ки як суруди модар барои шумо хонем. дӯстои азиз, ман админи канали ҳунар ва табиат. казан тежера яъне апаи некаи назара дастгирӣ кунем бародарои азиз. аз суруди модарро мехонем, гӯш кунем. навбаҳори дилкушои дилнавозам модарам, навбаҳори дилкушои дилнавозам модарам, қуввати ҷону дилу ақли расоям модарам, қуввати ҷону дилу ақли расоям модарам. аллаҳои фораму панду насиҳатҳои ту, аллаҳои фораму панду насиҳатҳои ту, шуд суруди зиндагӣ бо бақоям модарам, шуд суруди зиндагӣ бо бақоям модарам. модарам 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 ҷон модар. навбаҳори дилкушои дилнавозам модарам, қуввати ҷону дилу ақли расоям модарам, қуввати ҷону дилу ақли расоям модарам. аллаҳои фораму панду насиҳатҳои ту, шуд суруди зиндагӣ бо бақоям модарам, шуд суруди зиндагӣ бо бақоям модарам. модарам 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 ҷон модар, ҷон модар. зинда боше бародарои азиз. бо казан теже боше бародарои азиз, дастгирӣ кунед апаи некаи назара. дар амони аллоҳ бошед.